خوش آمدید به کانال ما. ассалому алайкум дӯстони азиз, хоҳарони меҳрубон, хуш омадед ба канали мо. ҳамаи шумоёнро бо омадани иди қурбон муборакбод мегӯям. ба ҳар яки шумо аз яздони пок тансиҳативу хонаободӣ талабгорам. дӯстон, имрӯз бо фарзандон ба сайру гашт рафта будем ва то омадани мо модарам пирашкӣ ба набераҳояшон пухтанд. ҳамаи инро ба шумоён навор кардам. марҳамат, тамошо кунед. дӯстон, мехостам дар бораи пасобияи аз 3 то 7 солагӣ ба шумо фаҳмонам. дар ҳар як шаҳр прожиточный минимум мешавад. ин бо забони русӣ прожиточный минимум. масалан, дар Москва ин 15852 рубл, дар Оренбург 9800. биёед дар Москва чӣ хел ман мефаҳмонам, чунки саволҳои бисёр аз Москва буданд, аз модарон, аз хоҳарон. даромади якмоҳаи шумо аз ҳамин прожиточный минимум зиёд бошад, агар шумо пасобия намегиред. дар оила агар падару модар ва як фарзанд бошад, ҳамин 3 кас зиндагӣ мекунад. 15852-ро ба 3 зарб мезанем, ин 47556 рубл мешавад. агар даромади якмоҳаи шумо аз ҳамин 47556 кам бошад, ақаллан 5000 ё хайр 5000 биёед ҳисоб мекунем, 5000 кам бошад, агар ба шумо 6-моҳаашро бармегардонад. боз адобрид мекунанд пасобияро. 6-моҳаашро аз моҳи январ мегардонанд. боз ҳар моҳ ҳамон пасобияро 15000 мегиред. агар аз ҳамин 47556 даже 1 рубл зиёд бошад ҳам, ба шумо пасобия намедиҳанд. боз чизи муҳим, албатта дар территорияи Россия бояд постоянно прописка дошта бошед. дар ин ҳолат мегиред пасобияро. боз пурсиданд ки дар бораи пасобияи 10000 ба мактаббачаҳо чӣ хел медиҳанд, фаҳмонам. кӯдаконе ки соли 2015 то моҳи августи 2015 таваллуд шудагӣ ҳастанд, онҳо низ мегиранд пасобияро аз 6 то 18 солагӣ. дар ин пасобия ҳам бояд шумо дар территорияи Россия зиндагӣ кунед, шаҳрванди Россия бошед. хоҳарон боз пурсидед ки кӯдакон тоҷикӣ медонанд ё не. албатта медонанд, гап мезананд. ман мехоҳам ки фарзандони ман тибқи суннатҳои тоҷикона тарбия ёбанд ва пандемия ки идома ёфт, ҳатман ба ватан меравем.
دوستان влоги мо ба охир мерасад. ба канали мо обуна шавед. Тан сиҳату хона обод бошед.